Салом алейкум, бародаро, чиқарин созен, саломатиёт созен. Ана имрӯз навбори навбатӣ мо барои клиентое ки қаламчои тайёра мепурсанд, мақсад нест задагӣ қаламчо дорем. Ам хеле уже сафедӣ нест задагие. Ана ино ҳамаш нест задагие. Касе ки ами принципоси ами қаламчои нест задагие. Мақсад любой точкаи Тоҷикистон рӯй мекунем. Сортош любой сорташ дорем, яъне ки М1, ФТ, Шантонгш, кадомаш ки мефура рӯиш мекунем. Қаламча проблема не, яъне ки маълуме ки уже бисёри клиентҳо медонанд, бисёри точкаҳое ки Тоҷикистонда мефурӯшанд тамом шудагие. Мо да бисёрае. Любой точкаи Тоҷикистон чандтае ки боша рӯй мекунем. Проблема не. Бо плюс ниҳоло да заказ қабул мекунем. Бо ана имрӯз бо чиша тарзи шинондана дастаканчик видеоролик мекунем. Мақсад касе ки меҳмонай я лайка биҷикан, я дастгирӣ кунем, подписатсия кунем. Касе ки дар кора қаламча дар кора, ниҳолаш дар кора ё кӯчатҳои 2 метра дар кора, марҳамат занг бизанем ба ватсапамон алоқа бироен. Любой точкаи Тоҷикистон рӯй мекунем. Саломат бошем, сармонат бошем. Бо плюс дальше суратҳои ниҳолои кӯчатҳо мебирояд. Я лайка, я подписатсия раётон набироен.